салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро, ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашро мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем, ки дар комментариё фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экрана ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бори дига хоҳиш мекунем, ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. Мерседес Бенз аст бародаро, солиш 94, сӯзишвориш газ бензин, кузов седан, объем 1.8, коробкаш механик, ҳолаташ беҳтаринай. мошин бародаро газу бензин кор мекунад, матто коробка ходовоиш 100%, балонош ҳолати хуб дорад, 1 сола ҳуҷҷат дорад. утилизатсия кардагӣ мошин кнопка қатъи заводимиш аст дар стоп. мошин на хаду бе ягон расходу камдия бародар, фақат мешинӣ ҳайл мекунӣ. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, наша 35 та мега, бародар 10 сум дар коре бо муомила дорад. касони харидор ҳастем, марҳамат, рақамро рӯи экрана метавонед ки муроҷиат кунед, маълумоти парратара аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошин дигари мо бародаро ВАЗ 2106 ҳастаст, солиш 98, сӯзишвориш газ, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик. соҳиби мошин мегӯяд бародаро ки мошин нахаду 100% гаштаи судай. қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, наша 8000 сомон мега, бо муомила дорад. касоне ки харидор ҳастед, барои маълумоти иловагиро ба даст овардан рақамҳои рӯи экрана занг занед ва дастгирия фаромӯш накунед. ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар имо ё ки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. эълони навбатиам бародаро, якта хонаи фурӯшӣ ҳастай. хона дар шаҳри Кӯлоб қарор дорад. аз 2 ҳуҷра иборат ҳастай. кухни отдельно дорад, ҳоҷатхона, ҳаммом отдельно, коридор. хонаҳо бародаро ҳамаш ремонт 100%, об свет ҳаст, мерай зиндагӣ мекунӣ. қарор дорад дар 3-ум ошёна. хона чӣ хеле гуфтем бародаро, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, чармгарони поён, нарша 220 000 сомон мега. харидори анил бошад, бо камтарак савдо дорад. агар савдо мега туурӣ гирад бародаро, ба ҳама чизи чораш фурӯхта мешавад. касоне ки харидор бошед, марҳамат, рақамҳои рӯи экрана муроҷиат кунед. бародари азиз, як хонаи иҷора ҳастай. бародар хонаша иҷора наметиҳад. дар якум ошёнаи дуҳуҷрага 41 метри квадратӣ. хона чӣ хеле ки мебинед, ремонт 100%, ягон камбудӣ надорад. ҳамаш 100% мерай зиндагӣ мекунӣ. қарор дорад дар шаҳри Бохтар, 14 микрорайон бародар, назди масҷиди ҷомаъхонӣ. нарша бародаро 2500 сомон мега моҳонаша. бо камтар муомила дорад бародаро. касоне ки мамихел мақсад хонаи иҷора дар кор бошад, рақамҳои рӯи экрана муроҷиат кунед. рақамҳои Тоҷикистонда метавонед занг занед. рақамҳои Россияда ватсап дорад, метавонед ки тариқи ватсап ҳам муроҷиат кунед. мошини албатта бародаро ВАЗ Нива ҳастаст, солиш 88, сӯзишвориш бензин, кузов хечибек, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. мошин нахадои бародар, ҳамаш мега 100% кор мекунад. қарор дорад дар шаҳри Норак, наша 26 та мега. харидори анил бошад, бо савдо мешавад. касони харидор бошед, марҳамат, рақамҳои рӯи экрана занг занед ва бародарон хоҳиш мекунем ки ҳатман дастгирия фаромӯш накунед, каналда подписатсия кунед ва
дар комментар фикрҳои худро нависед ва ба шумо чӣ намуд мошине ки дар хоб бошад нависед. Дар видеои оянда ҳатман пешкашро мегардонем. мошини навбатии мо бародаро Hyundai Avanti аст ки бародаро Hyundai пурсидаги буданд. Соли 2008, сӯзишвориш газу бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш автомат, ҳолат шуб. Мошин бародаро танҳо ҳуҷҷатош буд шидагиянд. Дигар ягон камбудӣ надорад. Мотор ходовой, коробкашам созай, салонш тоза, балонош ҳолати хуб қарор доранд. мошина мегирӣ бародар, фақат ҳайр мекунӣ, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, Нарша 65 та мега. ягон мошинхари аниқ бошад, биёй мега ай пеш мошина бина, ҳайкина маххурша савдо мекунем назди мошинда. ам хел хайдори аниқ бошаи бародаро, марҳамат, рақами рӯйкунанда муроҷиат кунед. Ин буд якчанд та мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. Шуморо ҳамин хел мошин, хона, замин, квартира се бораи фурӯхтан ки реклама дошта бошед, дар имо ёки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва касоне ки каналда меҳмон ҳастед, хоҳиш мекунем ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наврҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро, бораи дастгирӣ, бораи лайк ва обуна шуданатон аз дастгирии ҳар як шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешраи мо ҳастед. хайр то наврҳои оянда.